истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ аз ҳар як шахс масъулияти баланди шаҳрвандиро талаб мекунад, чунки бо истифодаи роҳҳои ивазкунандаи нерӯи барқ имкон пайдо мегардад ки барқи захира гардида ба дигар муассисаҳои иҷтимоӣ, беморхонаҳо, мактабҳо ва муассисаҳое ки ба нерӯи барқ бештар эҳтиёҷ доранд интиқол гардад. бо дарки чунин зарурат имрӯз шаҳрвандон дар созмон додани корҳои хонаводагӣ, пухтупаз ва гарм кардани хонаву кошона аз воситаҳои гуногун, аз ҷумла маводи захиранамудаашон барои зимистон, ангишту ҳезум истифода мебаранд. дар оилаи Асобиддин Ҳасанов бо дарки зарурат қариб 85% корҳои хоҷагидорӣ бо истифода аз роҳҳои алтернативӣ ба роҳ монда шудааст. сарфаи сариштакории ҳар хонавода аз зан вобастагӣ дорад. мо ҳар вақт кӯшиш мекунем ки ҳамин нерӯи барқро кам истифода барем, фақат барои фурӯзон кардани хона. мо хӯрока, нона ҳамаша ба воситаи ҳезум, ангишт тайёр мекунем. ба ҳамаи занои ҳамсояҳо мефаҳмонем ки об дар обонборҳо кам шудааст. хай ҳамин кора мо хай ҳамин ҳаёти деҳот худаш ба ҳамин вобастагӣ дорад. бисёр ба ҳамин истифода мебарем, ҳезум, ангишт, саргин, ҳамин хел вайоқатида зарурат шудааст ки ҳамин қувваи барқро сарфакорона истифода барем. маслиҳат медиҳем ки хай хӯрокшона, ҳамомшона, ҳамин хонашона, ноншона ҳамашона ба ҳамин ангушту ҳезум гармпазан тайёр кунанд. онҳо бо истифода аз ҳезум ва ангишт на танҳо нону таом мепазанд, ҳамзамон бо ин усул миқдори оби заруриро гарм мекунанд ки дар фасли сармо бонувони хона дар шустушӯи тозагӣ асбобу анҷоми рӯзгордорӣ аз он бемамоният истифода мебаранд. инчунин аз лахчаи боқимонда дар зери сандалии хона гузошта гармии хонадонро таъмин мекунанд. зарурият шудааст ки аз сабаби кам шудани об дар ҳамин обанборҳо бояд ҳар як шаҳрванди тоҷикистон сарфаи қувваи барқро ба ҷо биёрад. аз он ҷумла дар хонаводаи мо барои гарм кардани ҳамом мо аз сӯзишворӣ кумор ва ҳезум истифода мебарем. ҳам об гарм мешавад, ҳам ҳамом гарм мешавад. бояд ҳар як шаҳрванди тоҷикистон барои сарфа кардани қувваи барқ аз маводҳои биологӣ, кумор, ҳезум бояд истифода барад. хонамонам асосан ба воситаи ҳамин кумор ва ҳезум мо гарм мекунем. сандалӣ дорем, мана нон мепазанд ба воситаи ҳезум, аловаи бо сандалӣ ба истифода мебарем. қувваи барқро эконом мекунем. мана алове ки нон мепазанд бурда ва сандалӣ вай мекунам барои гармӣ бисёр фоидаовар мебошад. воқеан агар хоҳем ки дар расидан ба истиқлолияти энергетикӣ саҳм гузорем ва ҳоҷат ба ҷорӣ намудани маҳдудияти нерӯи барқ намонад, муҳим аст ки нерӯи барқро дар хонаву корхонаҳо дилсӯзона ва сарфакорона истифода барем. ба талафоти ғайримақсаднокии нерӯи барқ ва амалҳои ғайриқонунӣ роҳ надиҳем.